аз амин чи гирифта шудааст ки ман худам рондани велосипед камтар велосипед худаш вазбин ки ҳаст, дучарха худаш вазбин ки ҳаст, аз ҳамин хотир зиёзичка шестернаи ҳамин велосипедро камтар майда мондам ки барои ронданаш сабук мешавад. ҳоло сабук аз бемалол ҳай карда хоҳишмандо бемалол ронда метавонад. аввалин бор рост карда ба кӯча биромадам ронда ҳама ҳайрон мешуд. Албатта ин чӣ намуд велосипед, чӣ намуд, ҳама тамошо мекарданд. ва ман гуфтам хай ман ҳамин хеле фикр карда як велосипеди аҷибе ки рост кунам шавад. ҳама хурсанд, ҳама ҳайрон мешуд, механдиданд ки ин чӣ намуд велосипед. ин қолаби мототсикл мебошад ки мисли мототсикли амрикоӣ Харли Дэвидсон рост кардам. Инам аз ҳамин чизҳои партов, аз ҳамин чизҳои партов ҳамашро рост кардам. Пачелник, албатта болт, гайка, свеча, турба, сим, аз ҳамин хел чизҳо рост кардам. инҳо ҳамаш аз ҳамин асбобҳои техникӣ, аз запчастҳои автомобили, моторол, сепҳои моторол, дар инҷо пачелнику шарикои дучарха ҳаст, аз чизҳои оҳанҳои нодаркора хел рост кардам.